бале, ани замон ма қарор дорум дар Гданск, яке аз шаҳрҳои хелом сермеҳмони Лаҳистон ва дар ин минтақа ки наздики ба Балтика ҳастанд, шаҳрҳои Сопот, Гдуния ва Гданск дар тобистон бисёр аз мардумро ҷалб мекунанд ба худ ва чӣ тавре ки мебинед бо тариқи киштиҳо ту метавонӣ ки аз ҳамин Гданск ба дигар кишварҳои скандинавиявӣ равӣ ба мисли Шветсия ё ин ки Норвегия ё ки Дания ба тариқи киштӣ. Хуб, инҷа маркази шаҳри Гданск аст ва пеш аз омадан ман якчанд хонаи ҷоҳроҳоро аз назар гузарондам ва имрӯз онҳоро омадам дидам, вале дар асл ба ман писанд омаданд, чунки онҳо дар марказ қарор доранд, вале ширкате ки ман дар он кор мекунам ва умуман ҳамаи ширкатҳо дар як кӯчае қарор доранд ки ба мисли Wall Street-и Нью-Йорк аст ё ки Амрико ҳастанд ва аз инҷо то он ҷо қариб 30 дақиқа роҳ аст ва ҳар рӯз рафтану омадан хелам мушкилӣ мешавад, вале дар ҳоле ки ман дар шартнома навиштаанд ки ман hybrid mode қади кор мекунам, маънои онро дорад ки 3 рӯз аз хона ва 2 рӯз аз офис, вале ба ҳар ҳол ин метавонад дар оянда мушкиле орад. Барои ҳамин намедонам, бароси ҳамон утоқе ки аллакай ширкат ба ман дода буд, ки ба шумо нишон додам, ҳамон ба ман писанд аст ва қариб 500 метр дуртар аз ширкат аст ва ман метавонам ки равам ба ширкату оям, вале каме гарон аст он, вале ман фикр мекунам ки арзанда аст, чунки агар ки дар марказам гириву ба пушти марказ шуда ки дар маркази шаҳр зиндагӣ мекунам гуфта ҳар рӯз вақтро гузаронида ба идора равӣ оӣ, ин ҳам метавонад ки мушкиле бошад. барои ҳамин имрӯз интихоб кардам ки танҳо наздиктаринро интихоб кунаму ба шаҳр дар як ҳафта як маротиба агар ки хоҳам ояму тамошо кунам, агар ки нахоҳам не, ҳамон ҷо зебост. Вале ҳозирашта биёед мо ба шумо шаҳри Гданскро нишон диҳам, ҷойҳои зебояшро бубинед. Дар он тараф ҳама хонаҳои қадима ҳастанд, мардум бисёртар киштиҳоро истифода мебаранд чунки зебост ва дар зимистон ин беҳтарин макон аст барои зиндагӣ кардан. Дар зимистон беҳтарин макон аст, вале дар тобистон аниқтарш беҳтарин макон аст, вале дар зимистон макони хуб нест, чунки хело хунук аст. хоб, дар шаҳри Гданск дар солҳои пеш ман омада будам, вале танҳо ҳамчун меҳмон. Ин дафъа бошад гӯё аввалин рӯзҳое аст ки ман дар ин ҷо зиндагӣ мекунам, истиқомат мекунам ва бале аз Бидгош хело фарқияти калон дорад, чунки Бидгош шаҳри хурд аст ва он қадар меҳмони зиёд надорад ва меҳмонҳо ва истиқоматкунандаҳои хориҷӣ камам дорад, вале дар ин ҷо бисёр одамонро бо дигар пӯсту дигар забону дигаргун мебинӣ ки ин зебост ва шахсан барои ман писанд аст. Шаҳрҳое ки дар он ҷо миллатҳои гуногун зиндагӣ мекунанд, на танҳо як миллат ва бале чаро дар Бидгош ин гуна одамо кам аст, чунки дар Бидгош танҳо донишҷӯ мераванд ва шаҳри хурд аст, шаҳри хурд буд ва Гданск бале фарқияти калон дорад назар ба Бидгошт. бале истед ман таблиғот дорам. Чӣ тавре ки медонед, ба ҷуз он ки ман дар Лаҳистон ҳамчун мутахассиси IT кор мекунам, боз дар вақтҳои хоligиам ба эҷод кардани наворҳо машғул мешавам ва албатта ки сомонаи www.itomuz.com ва дар ин сомона ман курсе дорам, ном дорад ITF Plus Тоҷикӣ ва он роҳро барои навомӯзон мекушояд ва шумо метавонед ки ба сомонаи www.itomuz.com рафта курси ITF Plus Тоҷикиро бо нархи хело арзон харидорӣ кунед. ITомуз аз дигар сомонаҳо як фарқият дорад. Мо кафолат медиҳем ки дар тӯли 7 рӯз маблағатро бармегардонем. Ту 7 рӯз вақт дорӣ ки курсро як бор бубинӣ, агар омӯзгор ба ту писанд бошад, онро идома медиҳӣ, агар не, маблағро мепурсӣ ва мо аз ту ягон савол намепурсем ва онро бармегардонем. ва ё ки агар ба ту писанд набошад ба сомонаи itomuz.com рафтан, пас ба саҳифаи ютюби ITомуз обуна шав, чунки дар он ҷо мо маводҳои ройгони босифати зиёде дорем ва аз ҳама муҳимтараш он аст ки он бо забони модарӣ аст. ин танҳо нишон медиҳад ки ту кори манро қадр мекунӣ. биёед ба навор бармегардем. хоб, яке аз сабабҳое ки ман Гданскро интихоб кардам ба ҷои Бидгош он аст ки
бидгошт ки шаҳри хурд аст, боз мегӯям, як чанд маротиба такрор кардам, фурудгоҳҳои хурдам дорад ва аз бидгошт ту танҳо метавонисти парвоз кардан ба Украин, ба Британияи Кабир ва шояд ки ба Ирландия, тамом ба Дублин. Ба дигар кишварҳо наметавонисти парвоз кардан, чунки парвозҳои байналмилалӣ кам дошт, вале дар дохил метавонисти рафтан. Вале Гданск боз гуфтам ки ту метавонӣ қариб ба дилхоҳ кишвари аврупоӣ дар иттиҳоди Аврупо парвоз кунӣ, ки ин зебо аст, ин хеле зебо аст ва боз гуфтам ки бо тариқи киштиҳо метавонӣ ки рафтан ба дигар кишварҳо ва ин ҳамон пайвастшавиро ба дигар кишварҳои ин минтақа ба ту осон мегардонад ва сайёҳат кардан осонтар мешавад. Ин яке аз сабабҳое буд, албатта ки асоситарин сабаб набуд, чунки ба ҳар ҳол ман аз Бидгошт ба Варшава мерафтам ва парвоз мекардам ба дигар ҷо, ки аз Бидгошт ба Мюнхен ба Олмон мерафтам то ки парвоз кунам ба Душанбе. Вале аз Гданска низ он парвозҳои зиёде хоҳад буд, чунки фурудгоҳ калонтар аст ва байналмилала ҳаст гирем ва бале меҳмонони зиёде меоянду мераванду боз ба дигар ба мисли киштиву қатораҳову тайёраҳоро низ истифода мебарӣ, ки ин зебост. Албатта ки автобусҳои флексбас ҳам ҳастанду мераванду меоянд. Ин ҳам яке аз сабабҳои асосӣ буд, ки ман маҳз ба Гданск омадам. Хоб, дигар сабабе ё ки яке аз асоситарин сабабое ки маҳз ман ба Гданск омадам он аст, ки ширкати нав, ҷои кор, вазифаи нав гирифтам ва бале онҳо ба ман имконият доданд, ки аз Бидгошт фосилавӣ кор кунам, чӣ тавре ки дар ширкати пешина кор мекардам ва бале маҳз ҳамин сабаб буд, ки ба ин ҷо омадем. Ва дигари сабабе ки ман маҳз боз ба Гданск омадам он аст, ки дар Бидгошт зиёда аз 5 сол зиндагӣ кардам ва ҳаёт хеле кӯтоҳ аст ва онро набояд дар як ҷо гузаронд. Соли гузаштаам метавонистам ки тарк кунам он шаҳрро, вале намедонам бо сабабҳои гуногун дар он ҷо истодаму тарк накардам. Вале ба ҳар ҳол айни замон хеле шод ҳастам, ки бале шаҳрҳоро иваз кардам ва ин яке аз саҳифаи нав дар ҳаёти ман ва умуман дар корномаи ман хоҳад буд. хоб, яке аз мушкилиҳое ки дар ин шаҳр ман дидам, ин албатта ки иҷора гирифтани хонаҳо аст ва вақте ки хона иҷора мегирӣ дар тобистон хеле гарон ҳастанд. Чӣ тавре гуфтам, ки меҳмонҳо ки зиёд меоянд ва барои ҳамин ҳама нарху наво ба осмон мехезад ва аз як роҳ онҳо рост ҳам ҳастанд, чунки маҳз тобистон беҳтарин вақт аст барои дар ин шаҳр будан ва зимистон ки мешавад дигар ҳама мераванду дигар бале он иҷорахонаҳо қариб ки холӣ мемонанд. Барои ҳамин ҳозир ки моҳи август аст, бале ман албатта ки иҷорахона ёфтам аллакай барои сентябр, вале онҳо мегӯянд, ки аз 25 сентябр то 25 июн я хело 25 сентябр то 25 май ба ту иҷорахона медиҳанд, ки бояд ки ту моҳи июлу август ё ки бале июл август ту бояд ки ин шаҳрро тарк кунӣ, вагарна 50% ҳамон нархҳои иҷора пулӣ зиёдтар мешаванд, ки ин аз як рӯ бад аст, чунки дар шартнома ҳамин хел рӯйрост менависанд, ки ризо агар ки хоҳӣ ки дар тобистон зиндагӣ кунӣ, ту бояд ки 50% дигар зиёдтар пардохт кунӣ. Барои ҳамин шояд ки тобистон бале равам ба ягон шаҳри дигар ё ки ба ягон кишвари дигар барои 2 моҳ ва баъдан баргардем ба Гданск.